дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. боздид аз данғара. президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз маҷмӯи нодири насоҷӣ дар осиёи марказӣ дидан намуданд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи данғара боғи фарҳангию фароғатиро ифтитоҳ намуда ба ятимон тӯҳфаҳо тақдим карданд. раиси вилояти суғд раҷаббой аҳмадзода камбизоатонро аёдат намуд. талаби қатъии усмонова аз роҳбарони бозорҳои вилояти суғд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон зимни сафари корӣ ба ноҳияи данғара нахуст марҳилаи сеюм ва чоруми маҷмӯи насоҷии ҷамъияти саҳмии пӯшидаи ҷунтай данғара синсилу текстилро ба истифода доданд. ин бузургтарин корхонаи насоҷӣ буда марҳилаи якум ва дуюми корхонаи мазкур солҳои 2016 ва 2018 ба истифода дода шуда буд. хабар медиҳад хадамоти матбуотии президенти мамлакат. гуфта мешавад ду цехи қаблӣ бозшуда асосан ба истеҳсоли ришта нигаронӣ дошта марҳилаи сеюм ва чорум бошад. ба коркарди он равона шуд. то имрӯз таҷҳизоти истеҳсолоти бофандагӣ, рангуборкунӣ ва дӯзандагӣ пайваст карда шудааст. ба иттилои манбаъ дар цехи бофанда асосан бофтани газвор аз қабили матоъҳои яктарафа ва дутарафаи риштадор бо иқтидори солонаи истеҳсолоти зиёда аз 7000 пешбинӣ шудааст. дар цехи матоъҳои кешбофӣ бошад асосан матоъҳои аълосифат барои либос ва рахти хоб истеҳсол мешавад. иқтидори солонаи истеҳсолот ба 20 миллион метри мураббаъ мебошад. дар коргоҳи дӯзандагӣ имкон аст дар як сол зиёда аз 1 миллион адад либосҳои гуногун истеҳсол карда шавад. маҳсулоти тайёрии корхона аз қабили саролибос, ришта ва матои кешбофӣ ба кишварҳои Русия, Туркия, Беларус, Полша, Озарбойҷон, Чин ва Покистон содирот мешавад, таъкид кардааст манбаъ. то кунун ҳайати кормандони корхона 1250 нафар гуфта мешавад ва дар назар аст ки бо беш кардани иқтидори истеҳсол то 2000 нафар расонида шавад. дар корхона асосан 32 номгӯи маҳсулоти ресандагӣ истеҳсол карда мешавад. дар маҷмӯъ иқтидори истеҳсолоти ресандагии маҷмӯи насоҷӣ коркарди қариб 25000 тонна нахи пахта дар як сол арзёбӣ шудааст. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳраки данғараи ноҳияи данғара боғи фарҳангию фароғатиро расман ифтитоҳ намуда бо шароити он шинос шуданд. иншоот дар масоҳати умумӣ 0,60 гектар бунёд гардида аз комплекси маҷмӯавии истироҳатию варзишӣ ва биноҳои муосири савдои хизматрасонӣ иборат мебошад ва барои саёҳату истироҳати сокинон, машғулияти ҷавонону навросон ба намудҳои гуногуни варзиш макони беҳтарини фароғат маҳсуб меёбад. боғи фарҳангию фароғатӣ ва гулгашти зебо бо дастгирӣ ва ҳидоятҳои созандаи пешвои муаззами миллат ҷиҳати сазовор истиқбол намудани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва дар ин замина таъмини шароити беҳтари истироҳат ба сокинон аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Фаридуни Абдусалом бо санъати баланди меъморӣ сохта шудааст. дар маҷмӯи нав бинои тарабхонаи дуошонаи замонавӣ барои гузарондани маҳфилу чорабиниҳо бо 132 ҷойи нишаст, майдончаи варзишӣ барои футболи хурд ва бозӣ барои кӯдакон, 2 мағозаи фурӯши обҳои ташнашикан, яхмос ва маҳсулоти тезтайёр ҷойгир мебошанд. дар майдончаи варзишӣ ва бозӣ барои кӯдакон ки ҷавобгӯи талаботи замон бунёд шудааст, минбаъд ҷавонону наврасон имкон доранд ба бозиҳои футбол ва дигар намуди варзиши сабук машғул шаванд. бо мавриди истифода қарор гирифтани боғи фарҳангию фароғатӣ ва бунёди якчанд иншоот дар он беш аз 20 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кории мувофиқ таъмин шуданд. сарвари давлат иқдоми соҳибкори ватаниро ҷиҳати бунёди чунин боғу гулгашти замонавӣ ки бо муосиртарин шароит таъмин аст, шоистаи таҳсин хонда ба масъулин ҷиҳати тозаю озода нигоҳ доштани боғ ва анҷоми босифати сатҳи хизматрасонӣ ба аҳолӣ дастуру супоришҳои мушаххас доданд. пешвои муаззами миллат ҳамчунин пас аз боздид аз шароити боғи навбунёд дар ҳамин ҷо дар доираи сиёсати инсонпарваронаи хеш бо 50 нафар ятими кул мулоқот
доир намуда бо онҳо суҳбати самимӣ анҷом доданд. тавре таъкид гардид дастгирии шахсони имкониятшон маҳдуд ва яккаву танҳо дар меҳвари сиёсати пешгирифтаи ҳукумати мамлакат қарор дошта барои нигоҳубин ба таҳсил фаро гирифтан ва соҳибшуғл намудани онҳо аз ҷониби давлат тадбирҳои зарурӣ амалӣ мекарданд. дар доираи иқдомҳои иҷтимоии роҳбарияти давлат дар ин рӯз 50 нафар ятими кӯли муассисаҳои таълимии ноҳи Данхара бо тӯҳфаҳои пешвои муаззами миллат ки аз сару либоси мактабӣ, пойафзол, сару либоси зимистона, китобҳои бадеӣ ва шириниҳо иборат буд, қадрдонӣ шуданд. дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар асоси дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд якчанд нафар камбизоатонро аёдат намуда ба эшон маблағҳои пулӣ, тӯҳфаҳои хотиравӣ ва маводи ғизоии ниёзи аввалия супорид. раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода зимни аёдат иброз дошт ки моҳи Рамазон инсонро ба сабру таҳаммул, қаноату парҳезкорӣ, раҳму шафқат ва некиву накӯкорӣ ҳидоят менамояд. дар ин моҳи муборак иҷрои амалҳои нек аз ҷумла хайру эҳсон ва дастгириву навозиши ятимону маъюбон ва камбизоату муҳтоҷон аз сифатҳои шоиставу башардӯстонаи ҳар як мусулмонӣ савобҷӯ мебошад. аёдатшудагон ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои таваҷҷӯҳу ғамхории доимӣ арзи сипос гуфтанд. дар ин бора хадамоти матбуоти раиси вилояти суғд иттилоъ медиҳад. мудири маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии вилояти суғд Таҳмина Усмонова бо роҳбарони бозорҳо ва марказҳои бузурги савдо мулоқот кард. дар ин бора хадамоти матбуоти раиси вилояти суғд хабар медиҳад. мақсад аз баргузории ин мулоқот ҷилавгирӣ аз воридоти молу маҳсулоти пассифат ва ғайристандартӣ, ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон ва пешгирии бемориҳои сироятӣ гуфта шудааст. Таҳмина Усмонова гуфт, дар Тоҷикистон фурӯши маҳсулоти хӯроквории тезвайроншаванда, خورش‌های کنسرو شده در شرایط خنکی، استحصال و فروش یخماس و نوشابه‌های تشنشکن در جای‌های غیر مقرری آماده شده ممنوع می‌باشد. او افزود برخی از این محصولات از جانب صاحبکاران بدون حجت‌های تصدیق کننده بی‌خطری محصولات و نشاندادهای ریکویزیتی به سودا پیشنهاد می‌کردد. موصوف از موجود نبودن شرایط شستشو و بی‌ضررگردانی ظرف‌های استفاده شده، نبودن شرایط نگهداری و واسطه‌های تکنیکی به واسطه در زیر نور آفتاب جای داشتن آنها و رعایت نکردن طلبات عادی‌ترین سانیتری و گیگیینی اظهار نگرانی کرد. Таҳмина Усмонова дар ин росто ҳушдор дод ки чунин шароити нигаҳдории маҳсулот эҳтимоли пайдоиш ва бандшавии бемориҳои сироятӣ, алалхусус бемориҳои шадиди меъдаи рӯда, заҳролудшавӣ ва бемориҳои сироятии оммавӣ бо ғизо ва ба об алоқамандро дар байни аҳолии вилоят зиёд мегардонад. дар ин росто мақомдор ба масъулини соҳа супоришҳои қатъӣ дод. шунавандагони гиромӣ, инҷо мерасем ба фарҷоми барнома. то барномаҳои навбатӣ танҳсияту хонабод бошед. хайр. барномаи иттилоъоти хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.